Чӣ хизмат намоям? Ассалому алайкум. Э, ҳамин номрои Вавилон чува ки чӣ шавуш намена телефонша? Муштари муҳтарам, вай ширкати Вавилон наст, ширкати мо Тисел аст. Мо дигар ширкаташа маълумот надорем, барои чӣ намебардорад телефонашро, хоб? Ҳамин 937, 937 ҳози нав бирма агиая? 937 бошад, ин ширкати мо ҳаст. Анаму қарз наметия? Агар 3 моҳ истифода бурда бошад, бале. Агар аз 3 моҳ камтар бошад, қарз намегиред, муштари муҳтарам. Чува хитара? Шарти хизматрасонӣ ҳамин аст, ки бояд муштарӣ симкартаро 3 моҳ истифода баранд. Ҳамин симкартҳо ай баха 84-а? Баха 84 дар инҷа чӣ дахл дорад? Не, ҳаму танависагиян, ҳаму вақте ки ҳаму Не, не, муштари муҳтарам, вай баланса мебинед, коди мусиқии баха 84-ра пешниҳод кардагӣ ҳастанд. Агар шумо хоҳед, дар ҷои гудокатон ҳамун сурудро мемонед. Дар чанд сен мехӯра? Якум маротиба ба 2 доллар мегиранд. Овва. Бале. Угам данаи маротибаҳои дуюму сеюм чӣ? Баъд дуюму сеюм аста 50 сент, 75 сент, ҳар хел нархи суруда фақат месупоред. Э, апайҷу. Бале. Ака, чӯя қапар мегирам? Шарти хизматрасонӣ ҳаст, муштари муҳтарам, тарзи пайвастшавӣ, ҳар як хизматрасонӣ қоидаи қонунош кате ҳаст. Э, апайҷу, ба худо зур гап мезадай. На ягу тай ва мо гап мезананд ку, ҳаму ҷиготиё ҳастанд, ҳами гап мезананд, мегӯ чун чиян, метарсӣ. Натарсед, ҳама инҷо инсон аст, ҳама. Акун номи мо оператор ҳастем, лекин моам инсон ҳастем. Не ки ту, апайҷу, ту зур гап мезадай, ба худо. Раҳмат, муштари. Ҳами орд рӯғана намедонӣ чандан? Акан, ин саволро мо ҷавоб дода наметавонем. Фақат ширкати мо ба доири симкарта савол додан дар кор аст. Ин саволҳои бозорӣ мо ба дахл надоранд. Майли, агани. Ташаккур барои зангобозӣ. Қанди сведа намедонӣ?